Assalomu alaykum hamdiyoroни aziz. Man rostiga az шунидани ҳамин хабари шум ростига ҳолам ба худ наомадам ва ҳамин чанд рӯз пеш дар хони ман қариб 5 соат нишистем, суҳбат кардем. Ман 2 рӯз баъдаш хуҷам мебиёфтам, омадам мана пешвоз гирифтам чӣ қадар ман ин додари азиза назм медиҳам. Ман худи Ботилбек шудам, шогирди ман, додараки ман. Ва вақте ки мо бо Кароматулло Қурбонов ҳамдарс будем, Ботилбек ҳам вақто хизмат мекардам, мо ба ако гуфта ҳамроҳи мо мегаштанд, ба сурдое мехонданд. Ва як рӯз ман гуфтам Ботилбекҷон, ҳамин дуое ки ману Кароматулло хизмат кардед, мана ҳамин Дамирбека худо шумо badod, ин хеле ҳунари зӯра. Ва ин санъаткори нотакрор дар ҷавонӣ аллакай тамоми ҷаҳон қариб Дамирбека мешинохт. ҳамаи ҳунармандои дунё мешинохтанд Дамирбека. Дамирбек дар ҳақиқат шахси хоксор, ҷавонмарди азиз, асил, ба одоб, ба фаросат, ба маданият. Ман вақте ки ҳамин суруди наёмадии бобои ишони Торала оҳанг бастам, даъват кардам, вақти якҷоя хондем, ҳамаша худашон ташкил карда, сабтое соз карда омада себанча гирифтан ки ҳам туш коро шуд. Ман ин мардум ина қабул кардам ва аз номи Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсан вазири фарҳанг, аз номи ҳунармандои бисёр машҳури давлатамон сар карда, аз пири кор устод Ҷӯрабек Муродов ки пири ҳамаи мо ҳастану пири ману Дамирбек ва дигар устодои санъат ҳамдардӣ изҳор карданд ба аҳли оилаи фарзандои падару модарашон ва раиси ноҳия, ба ҳамаи меҳмонои омада аз раи дур, ба хотири фарзанди мо, ба хотири додараки ман, ба хотири як ҷону ҷигари ман, ҳаме котон хушомадед, қадамотон бахшед. Алвидо бачекам, ҷойкат ҷаннат шавад, худо раҳмат кунад. гуфтӣ ки меравам ба Самарқанд назди ту, биллаҳ маҳалли найшакар наёмадӣ. дигар намебиёд. афсӯси бачаҷони мо, 100 дариқи фарзанди мо. алвидо, алвидо, алвидо. хушомадед фаҳмед.